дар қароргоҳи тамринии шаҳраки Бранитси вилояти Москав яке аз муддаии асосии ҷоми ҷаҳон мунтахаби Аргентина машқу тамринҳои худро дар ҳузури хабарнигорон баргузор кард. мо имкон ёфтем ки бо фурсати ба дастомада дар раванди ин машқҳо иштирок намоем. макони дилфиреб бо ҳавои мусоид имкон дод ки ситораҳои футболи кишвари Аргентина ин ҷойро барои машқҳои таълимиву тамринии худ интихоб намоянд. ситораҳоро на танҳо дар осмон дидан мумкин аст, балки дар замин онҳоро вохӯрдан имкон аст. айни ҳол ба мо муяссар шуд ки аз наздик ситораҳо ва футболбозони беҳтарини тими мунтахаби Аргентинаро бинем. айни ҳол бозингарони ин даста бо рӯҳияи хеле ҳам болида вориди майдони тамринӣ шуданд ва онҳо омодагии худро дар бозӣ бо мунтахаби Исландия айни ҳол оғоз карданд. дастаи хорхе Сан-Паули давоми чанд рӯзи машқҳо ва мутобиқ шудан ба иқлими макони мусобиқот аввалин бозии хешро дар ҷоми ҷаҳон 2018 оғоз хоҳанд кард. ин рақобат бо мунтахаби Исландия ба ҳисоб меравад ки дар ҷоми Аврупо 2016 ҳамагонро ба ҳайрат гузошта то ба марҳилаи плей-офф роҳ ёфта буд. дар гурӯҳи ди рақобат бениҳоят пуршиддат мешавад, зеро чор даста имконияти ниҳоят баробар ҷиҳати баромадан ба даври дигарро доранд. тими миллии Аргентина қабл аз вуруд ба Федератсияи Русия танҳо як бозии дӯстона анҷом дод ки ин нисбат ба дигар дастаҳои иштирокчии ҷоми ҷаҳон хеле кам аст, вале чунин ба назар мерасад ки ҳолати тарбиятгирандагони Сан-Паули хуб мебошад. баъди тамрин дар майдони Спартаки Москав нишасти хабарӣ бо иштироки Хорхе Сан-Паули ва бозингари ҷавон Николас Талияфико доир гардид. нишастан баробар суоли ҳолати Хорхе Сан-Паулиро дигар кард ва ба саволи он ки чаро Лионел Месси ба нишастҳои хабарӣ намеояд, мутахассиси аргентинагӣ худро идора карда натавонист ва иброз намуд ки ин аз ӯ вобастагӣ надорад, ҳолон ки ӯ сармураббии мунтахаби Аргентина аст ва баъдан хомӯширо ихтиёр кард. яке аз ҷолибияти нишасти хабарӣ он буд ки мутахассиси мазкур ғайри чашмдошт як рӯз пеш аз бозӣ ҳаёти худро эълон дошт ки акнун ба гуфти ӯ ин нафарон дар бозӣ муқобили Исландия ба майдон меоянд. ӯ гуфт ҳоло футболбозони мунтахаби Аргентина дар ҳолати хуби бозӣ қарор доранд ва барои пирӯзӣ ба майдон хоҳанд омад. ҳайати эҷодии телевизиони варзиш дар нашрҳои минбаъда муфассал аз ҷараёни рӯйдодҳои ҷоми ҷаҳон хабар хоҳад дод. бобо Холмуродзода, Парвиз Ноёв, Акрам Калонов, махсус барои барномаи хабар аз шаҳри Москав.